давоми соли гузаштаи 2021 26 нафар ноболиғони шаҳру навоҳии вилояти Суғд даст ба худкушӣ ва сӯи қасд ба он заданд ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2020 10 адад кам мебошад. дар ин бора Осим Каримзода, сардори раёсати маорифи вилоят, ҳангоми нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард ки ҳарчанд шумории даст ба ҳодисаҳои худкушӣ задани ноболиғон давоми як соли охир кам шуда бошад ҳам, аммо ин ҳолат масъулини раёсатро бепарво намегузорад. ҳолатҳои даст ба худкушӣ задани хонандагон дар ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ашт ва Зафаробод 2 ҳолатӣ, Сибтамену Ҷаббор Расулов 5 ҳолат, Конибодом 3 ҳолат, Истаравшан 6 ҳолат ва Деваштиҷ 1 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. бино ба иттилои масъулини раёсати маориф нисбати роҳбари синф ва директорони ҳамаи он муассисаҳои таълимие ки хонандагонашон даст ба худкушӣ заданд, муҷозоти интизомӣ андешида шудааст. нисбати роҳбариташон чораандеша ҳамин ки унҷанда равоншиносҳо ҳастанд дар муассисаҳои таълимӣ, роҳбари синф ҳаст, равоншинос ҳаст, ҷонишин директор ои ба корҳои тарбия ҳаст, директори муассисаи таълимӣ ҳаст. ҳамаҳо муҷозотҳои интизомӣ андеша шуда аст. ҳам бе огоҳӣ, сарзаниш вобаста ба ҳами ва хона шудагӣ, берун аз даст шудагӣ, хонашон вақти таътил бишудагӣ, муноқишаи байни падару модарашон ки баъзе шудагиҳо ҳаст. раёсати маорифи вилояти Суғд аз фаъолияти солонаи худ натиҷагирӣ намуд. иттилоъ дода шуд ки соли хониши 2020 ва 2021 ба ҷуз аз кам шудани ҳодисаҳои даст ба худкушӣ задани хонандагон, инчунин ҷиноятсодиркунии ноболиғон низ нисбатан кам шудааст. давоми як соли охир дар ҳудуди вилоят 145 ҷиноятсодиркунии ноболиғон ба қайд гирифта шудааст ки ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 8 ҳолат кам мебошад. аз шумораи умумии ҷиноятҳои ба қайд гирифта шуда бошад 92 нафарашонро хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии вилоят содир карданд. бино ба иттилои масъулин дар давраи ҳисоботӣ бештари ҷиноятсодиркунии ноболиғону хонандагон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шаҳри Хуҷанду Исфара ба қайд гирифта шудааст. ҳамин соли 2021 айни 1 нафар, Бобоҷон Ғафуров 3 нафар, Гулистон 1 нафар, Зафаробод 1 нафар, Исфара 4 нафар, Хуҷанд 1 нафар, Ҷаббор Расулов 1 нафар. 2021 хонандагони ин ноболиғони ҷиноят содир карда 11 нафар нисбати соли гузашта кам шуда. дар давраи ҳисоботӣ дар соҳаи маорифи вилоят ва зерсохторҳои он 57 ҳолати даст ба ҷиноятҳои коррупсионӣ задани маорифчиён ошкор карда шудааст. сардори раёсати маориф Осим Каримзода гуфт ки ҳамаи он роҳбарон ва муҳосибони муассисаҳои таълимие ки ба ҷиноятҳои коррупсионӣ даст заданд, зери назорати қатъии раёсати маориф ва дигар мақомотҳои қудратӣ қарор доранд. ва таъкид кард ки оиди ин масъала корбарӣ идома дошта, барои дар оянда ба ин камбудӣ роҳ надодан чораҳои зарурӣ андешида мешавад. директорони муассисаҳои таълимӣ, сармуҳосибон, хазиначиён дар харидории ин ё он маводҳо хатогиҳои тендерӣ кардагӣ ҳастанд. ё ин ки маблағҳои харидории ин ё он маводҳошон чӣ мегӯяд аз миқдори муайяни меъёри муайяни нақд сал болотар аст. ё ин ки ҳолатҳо ки дар ҳақиқат чӣ мегӯяд хуқвайронкунии маъмурӣ, хуқвайронкунии ҷиноятӣ ошкор карда шудааст ва назди қонун ба ҳамаи онҳо ҷавобдорӣ истодаанд. баъзан пешниҳодҳои коррупсияи вилоят ҳам ба мо мебиёд. ҳамон пешниҳодҳои мо сари вақт корбарӣ мекунем. пешниҳоди прокурори вилоят, прокурори шаҳри Хуҷанд, прокурорҳои шаҳру ноҳияҳо ҳам ба мо мебиёд. мо онҳо дар ҷояш муҳокима мекунем ва нисбати он нафароне ки ҳамин хел камбудиҳои содир кардаги ҳастанд муҷозоти интизомӣ меандешем ва ҳаракат мекунем ки минбаъдашба ҳамин масъалаҳо такрар нашавад. соли таҳсилӣ ҷорӣ дар умум 3754 нафар омӯзгорони муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии вилоят аз вазифа барканор шуданд. аз ин шумор 2303 нафар бо сабаби ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд, 185 нафар ба дигар соҳа гузаштанд, 362 нафар бинобар ба синни нафақа баромаданд, 54 нафар бо сабаби вафот карданд, 616 нафар бо хоҳиши худ аз вазифа даст кашиданд ва инчунин 126 нафари дигар бинобар ивази ҷоизист тарки вазифа карданд. паҳлӯҳои дигари нишасти матбуотии раёсати маорифи вилоятро дар гузоришҳои минбаъда матраҳ хоҳем кард. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.